ту мисли занаки бисёри мардҳо ин гуфтаҳоро таҳқир ҳисоб мекунанд, аммо агар чуқур нигоҳ кунем як навъ таҳсинам ҳаст, зеро занҳо низ дар қатори мардон хело футболи хуб мекунанд. Барои мисол ин сол се бунаи футболбоз довталаби ҷоизаи Пушкаш буданд. Ба гунаи мисол голи бозингари мунтахаби Коста-Рика Шерли Круз ба дарвозаи Панама. Гӯё дар ин гол ягон чизи ғайриоддӣ нест, аммо маҳз ҳамин гол довталаби асосӣ барои дарёфти унвони беҳтарин голи соли 2020 аз рӯи фарзияи FIFA шуд. Дар футболи занона як хусусияти хос аст ки инро ҳама медонад. Ин партофтани аут. Ин усули аутпартоиро ҳатто баъзан мардон низ истифода мекунанд. Агар касе надонад, гуфтанем ки ин фақат ба он хотир аст ки тӯб ҳарчи дур партофта шавад. Ана ба ин партофти бозингари Бразилия нигоҳ кунед ки баъди он чӣ гуна як голи зебо зада шуд. Дӯстон, рӯзи 31 январ Барселона метавонад қасди худро аз Атлетик Билбао гирад барои мағлубият дар финали Суперҷоми Испания. Ин бозӣ дар доираи Ла Лига мегузарад ва Месси низ тайёр аст нишон диҳад ки дар Испания ҳоло ҳамун шоҳ мебошад. Дӯстони Маъзалдини XBet дар ин вохӯрӣ ба ғолибияти Барселона боварӣ дорад. Аз ҳамин сабаб ман дар онҳо 10,000 рубл ставка хоҳам кард, зеро дар ҳоли бой додани ставкаатон маблағ ба ҳисоbatон бармегардад. Барои имкониятро истифода бурдан ба Дани пользовател даромада участия в аксияхро фаъол кунед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Шумо оё зиёд дидаед ки болувони ҳинду гол бизананд? Онҳо усулан зебоии худро дар кинову филмҳои худ нишон медиҳанд, аммо бозингари дастаи Ноус Каунити Эллин Вай ба дарвозаи Арсенали Лондон чунин як голи зеборо бо иҷрои ҷарима ба самар расонид ки назирашро бисёре аз мардон дар шаби хоб ҳам дида наметавонанд. Агар ин гол дар бозии мардон мебуд, Ани Артетаро ба истеъфо мефиристоданд. Дар футболи занона голҳоро дар ҳама сатҳ дидан мумкин аст. Дар бозиҳои чемпионати ҷаҳон, Лигаи чемпионҳо ва ҳатто мусобиқаи донишҷӯён Катарино Макарио аз Тетфорд он чунон як голи зебо зад ки бисёри мардҳо орзуи задани чунин голро мекунанд. боз як довталаби беҳтарин гол аз рӯи фарзияи FIFA София Ингл мебошад ки ҳамин гуна як голи олиҷанобро вориди дарвозаи Арсенал намуд. Боз ҳам ҳамин Арсенали бечора. футболи занона низ Ибрагимовичи худро дорад. Ин бозингари мунтахаби Япония Хамаре Сао мебошад ки соли 2011 беҳтарин голи ин чемпионатро зад. ҷопониё бошанд дар ин мусобиқа қаҳрамони ҷаҳон гаштанд. Ин бонуи зебо 24 соли ҳаёти худро ба футбол бахшида дар 5 мундиал ва 3 олимпиада ширкат кардааст. Керолин Вейн бозингари Манчестер Сити чунон як зарбаи олиҷаноберо иҷро кард ки онро ҳатто Дехея гардонида натавонист. Чаро Дехея? Гап сари ин ки ин голро Керолин маҳз ба дарвозаи Манчестер Юнайтед, аниқтараш бонувони Манчестер Юнайтед зад ва ин гол ба ҷоизаи Пушкаш довталаб гашт. Акнун мо ба обунашавандагони канали Спортстиҷи муроҷиат мекунем. Азизон, бас аз довталаб будан, обуна шавед ва ба оилаи мо велкам. ҳарчанд ки ҷоизаи Пушкашро ҳеҷ вақт ягон бонуе нагирифтааст, аммо голҳои ин бонувон аз мардон кам нестанд. Барои мисол голи задаи Оливье Хименес соли 2012. Ин гол мисли шашлики аз мангал гирифта шудааст ки хӯрданаш кайфият дорад. бисёриҳо ба он андешаанд ки занҳо заифанду аз дур гол зада наметавонанд. Не, Карли Ллойд бозингари мунтахаби Амрико ба ин андешаҳо комилан зид аст. Соли 2015 аз миёни майдон ба дарвозаи мунтахаби Япония ин гуна як гол зада ба давони онҳое ки ба қудрати занон бовар надоранд як мушти обдор зад. Ин бозӣ бошад бо ҳисоби 5-2 ба фоидаи амрикоиҳо ба анҷом расид. голи задаи Лорен Хемпро ба дарвозаи Мексика бошад фентези гуфтан мумкин аст. Албатта ин ҷо бо кадом узви бадан гол задани ӯро намегӯем, беҳтараш худатон бинед. Бале ин хело хандаовар буд, аммо чунин ҳолатҳои шӯх дар бозии мардона намешаванд. акнун замоне раст ки дар бораи Мессии занона марта бигӯем. Ин бозингари бразилиягӣ 6 маротиба беҳтарин бозингари сол миёни бонувон дониста шудааст. Голҳои бошанд он чунон зебоанд ки онҳоро дар бозори ҷавоҳирот фурӯхтан мумкин аст. Аммо дар ин топ мо мехоҳем ҳамагӣ як голи ӯро ба дарвозаи Олмон ҷо кунем. Шояд ҳамин таҳқири ӯ ба бозингарони олмонӣ буд ки баъди 7 сол мунтахаби мардонаи Олмон Бразилияро 7 гол зада шарманда кард. Яъне мардакои немис қасди занакои немисро аз мардакои Бразилия гирифтаанд. боз як бозингаре ки мисли Месси дриблинг мекунад, ин куми яккаема мебошад. Он чи ки куми бо хатти муҳофизати Чин дар соли 2010 кард, мумкин аст дар дигар ҷо делаи ҷиноятӣ бикушоянд.
аммо голи бозам беҳтаринро бозингари мунтахаби Венесуэла бонуи 17-сола Даниюкаш Родригес ба дарвозаи Колумбия дар соли 2016 задааст. Ин гол низ довталаби ҷоизаи Пушкаш буда, аммо бозам касе бахилӣ карда ӯро аз рӯйхат гирифт. Ман чунин голро кайҳо боз надида будам, магар ин ки Виктор Мозес Спартаки Москва ба дарвозаи Краснодар ба ҳамин монанд як гол зада буд, аммо голи Виктор мисли голи Даниюкаша зебо набуд. дӯстон, акнун бовар кардед ки бонуон низ дар маҳорат аз мардум кам нестанд. Агар ин видео писанд омад, зер кардани тугмачаро барои обуна шудан фаромӯш накун ва ба дигар видеоимон назар кунед. Умедворам ки ба шумо писанд меояд. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.